Gracias.
ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Рақобатҳои даври ҳаштякнюи ҷоми Тоҷикистон бисёр ҷаззоб будиданӣ идома доранд ва мову шумо имрӯз яке аз муҳимтарин рақобатҳои ин марҳиларо бо иштироки ду дастаи соҳибноми футболи Тоҷикистон хуҷанд ва Истиқлоли Душанбе хоҳем дид ва мо албатта баъд аз қуръакашӣ ҳам интизори он будем ки чунин як бозии бисёр ҷаззоб будиданиро дастаҳо барои мову шумо мисли рақобатҳои қаблияшон нишон медиҳанд ва хоҳем дид ки имрӯз чӣ натиҷае дар ниҳояти кор ҳосил мешавад дар бозии аввал бо иштироки дастаҳои Хуҷанд ва Истиқлол.
хуб дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, ҳамин лаҳзаҳо биёед ҳайати доваронро ба шумо муаррифӣ кунам. ҷои ёдоварист ки сардовари рақобати имрӯза Саёдҷон Зайниддинов яке аз доварони бисёр хуби мо таъин шудааст. ба ӯ Вафо Қараев аз ноҳияи шаҳри Нав ва Исмоил Нуралиев аз шаҳри Норак кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Аслиддин Тағоев аз ноҳияи шаҳри Нав аст. гурӯҳи видеодоваронро ҳам бояд гуфта гузарем. Рустам Нурматов аз Душанбе, Акмал Буриев аз Турсунзода ва Баён Дӯстов аз Душанбе кор мекунанд. нозири доварон Умед Раҳимов аз Бухтар, комиссари бозӣ Алишер Парпиев аз Хуҷанд таъин шудааст дар бозии мазкур ва ҷои ёдоварист ки ҳайатҳои ҳарду дастаро ҳам инак барои мову шумо пешниҳод мекунанд. азбаски бозии ҷом аст, ситоди мураббиёни ҳарду даста як қатор тағйиротҳоро ворид карданд. ин ҳам дар ҳайати дастаи Истиқлол дида мешавад ва ҳам дар ҳайати дастаи Хуҷанд. агар шумо аҳамият дода бошед назар ба бозие ки дар суперҷом тими Истиқлол дошт, мо тағйиротҳои зиёдеро дар дастаи мазкур дида истодаем. ҳамчунин баъзе аз футболбозон бо сабаби осеб доштанашон дар ин рақобат ба дастаи Истиқлол кӯмак карда наметавонанд. пеш аз ҳама сухан дар бораи Рустам Соиров меравад ки ба қатори 4 футболбози дигари осеб доштаи дастаи Истиқлол акнун шомил шуд. хуб интизори садои хуштаки довар ҳастем. баъдан ҳатман дар бораи ҳайатҳои ҳар даста муфассал гуфта мегузарем. дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳам тавре мо мебинем назар ба бозии охирине ки дар чемпионати муқобили вахш доштанд. шогирдони Милан Миланович тағйиротҳо ба назар мерасанд. расман бо ҳамин аз маркази майдон тӯбро футболбозони Истиқлол ба бозӣ дароварданду рақобат шурӯъ шуд. дӯстони гиромӣ, ҳайати дастаи Хуҷандро сараввал муаррифӣ мекунем. чун мизбон маҳз ин даста аст Александр Нечаев дар хати дарвоза рақами 21, футболбозони хати дифоъ рақами 5 Дарко Исаилович, рақами 19 Ҳусейн Нурматов, рақами 6 капитани даста Давронҷон Эргашев ва рақами 10 ҳамчунин Ҷумабой Аҳмадзода дар паҳлӯи ӯ бозӣ мекунад. имрӯз дастбанди капитанӣ тавре мубинем ба Ҷумабой Аҳмадзода супорида шудааст дар бозии имрӯза. хуб ҳайати бозигарони хати нимуҳофизаи Хуҷанд аз Лаша Паронашвили рақами 14, рақами 22 Бежан Нишонбойзода, рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев ва рақами 8 Никола Эскич иборат ҳастанд. ҳамлагарон Петар Гигич рақами 9 ва рақами 11 Йован Анжелкович ҳастанд. сармураббии даста Милан Миланович аз кишвари Сербистон аст ва тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-2. ҳайати дастаи Хуҷанд гарчанде барои мо дар тарҳи ҷойгиршавии графикӣ ишора шуд дар мавриди тарҳи ҷойгиршавии ҳар даста, фикр мекунам бештар мо дар рафти бозӣ боз ҳам маълум хоҳем кард ки бо кадом тарҳи ҷойгиршавии футболбозони ин ду тим ҳунарнамоӣ доранд. хуб ҳайати дастаи Истиқлолро акнун барои шумо муаррифӣ мекунем. дар хати дарвоза Денис Кавлинов аст, футболбозони хати дифоъро Алиҷон Кароматуллозода рақами 23, рақами 13 Иван Зотко, рақами 5 Содиқҷон Қурбонов, рақами 44 Мустафо Ҳасанбеков ва рақами 3 Табрез Исломов ташкил медиҳанд. ин муҳофизатгарон рақами 6 Амирбек Ҷурабоев, рақами 25 Франия Чирьяк, рақами 10 капитани даста Алишер Ҷалилов ва ҳамлагарон 2 нафар ҳастанд. рақами 20 Далер Шарипов ва рақами 11 Муҳаммадҷон Раҳимов. сармураббии даста Виталий Левченко. тарҳи умуми ҷойгиршавӣ дар Истиқлол ҳам барои мо 4-4-2 нишон дода шуд, аммо тавре мо медонем Истиқлол одатан бо тарҳи ҷойгиршавии 3-5-2 бозӣ мекунад ва ё ҳолатҳое ҳаст ки мавқеъгирии бозигарони Истиқлол 3-4-3-ро ташкил медиҳад, аммо имрӯз бештар фикр мекунам 3-5-2-ро мо шумо хоҳем дид. дар хати дифоъи марказ Алиҷон Кароматуллозода, Иван Зотко ва Содиқҷон Қурбонов ҳастанд. аз ду канор Мустафо Ҳасанбеков ва Табрез Исломов бозӣ хоҳанд кард. дар маркази майдон сегонаи нимуҳофизатгарон аз Алишер Ҷалилов, Франия Чирьяк ва Амирбек Ҷурабоев мурад хоҳад буд ва Муҳаммадҷон Раҳимов имрӯз бештар дар хати ҳамла бозӣ мекунад дар паҳлӯи Далер Шарипов. як бозигари дастаи Истиқлол каме осеб гирифтааст, ин Содиқҷон Қурбонов аст.
лаҳзае ки судиҷон Қурбонов камеро сев гирифт ва рӯи мо нишон медиҳанд. танҳо аут ишора мекунад Саидҷон Зайниддинов. пеш аз суперҷом агар аҳамият дода бошад дар ҳати дастаи Истиқлол як қатор мушкилиҳои кадрӣ пайдо шуда буд. дар ҳамон бозӣ ҳакагура 4 футболбозӣ Истиқлол иштирок карда натавонист ва имрӯз боз ҳам агар мо таҳлил кунем мушкилиҳои кадрӣ бештар ҳастанд. аз қатор ду нафари дигар берун монданд. яке ҳамлагар Рустам Соиров ва дигаре супери даста Фране Икич. ҷои таъкид аст ки дар умум агар мо дастаи Хуҷандро мебинем вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. фурсати бисёр хуб, аммо пеши роҳи ин зарба гирифта шуд. Йован Анжелкович зарбаи охирро зад. ҳуҷуми бисёр хуберо дастаи Хуҷанд ба роҳ монда буд. пас ба қафо Дарко Исаилович. партофти навбатиро ба наздикии ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол мебинем, аммо бенатиҷа. хуб, дар мавриди мушкилиҳои кадрии Истиқлол болотар ишора кардем. ҷои ёдоварист ки Манучер Сафаров ҳамчунин Масрур Ғафуров аз ҷумлаи бозигарони дигари бисёр хуби тими Истиқлол буданд ки дар оғози ин мавсим акнун осеб гирифтанд. махсусан Манучер Сафаров барои муддати тӯлонӣ аз саф берун монд. инҷо бубинед чӣ гуна фишороварии бозигарони Хуҷанд дида мешавад ва маъз тавассути ҳамин гуна фаъолии худ онҳо ба дифоъгарони дастаи Истиқлол фишори зиёд оварданд ва маҷбур карданд то онҳо хато кунанд. иштибоҳ аз сӯи Содиқҷон Қурбонов шурӯъ шуд ва баъдан ҳамдастаҳои дигари ӯ ҳам зери фишор қарор гирифтанд. сол аз канори чап натиҷа намедиҳад. ба ҳар ҳол бояд қайд кунем ки ба фарқ аз чанде аз дастаҳои дигари кишварамон ҳайати басе дорад тими Истиқлол ва шояд метавонад баъзе аз футболбозони осебдоштаи худро ҳам иваз кунад барои як давраи миён муҳлат. аммо барои як давраи тӯлонӣ ки Манучер Сафаров аз саф берун монд, фикр мекунам барои Истиқлол мушкил хоҳад шуд ва ҳатман Истиқлол дар ҷустуҷӯи ҷойгузини ӯ тобистон хоҳад буд. мо тавре дидем истифодаи бозигари дигар дар ин мавқеъ Ёсип Тамашевич дар бозии суперҷом чӣ гуна мушкилиҳо овард барои дастаи Истиқлол ва Тамашевич дар ҳарду голе ки Истиқлол аз Вегатада заминаи аввал сар дод хатоҳои муайян дошт, махсусан дар голи якум. Эмирбек Ҷурабоев ба Алишер Ҷалилов пас медиҳад. идомаи ҳуҷум тавассути канори рост шояд роҳандозӣ мешуд, аммо пасидадаи Алишер хато буд. бозигари дастаи Хуҷанд бошад тӯбро аз майдон берун кард. Хуҷанд қабл аз оне ки дар ҷоми кишвар иштирок кунанд бозии даври даҳуми худро барпо кард ва онҳо муқобили яке аз тимҳои дигари қавии чемпионат Вахш дар майдони худ мусовӣ карданд 0-0. ва ҳоло Хуҷанд дар умум агар бигирем бо 13 имтиёз дар зинаи 8 ҷадвали мусобиқа қарор дорад, аммо аз зинаи 5 мусобиқа аз Равшан ҳамагӣ 1 имтиёз кам дорад дастаи Хуҷанд. 4 даста Равшан, Эсхата, Вахш ва Хуҷанд
хел наздик ба ҳам дар миёнаи ҷадвал қарор кунанд. ман ҷадвали лигаи олӣ бисёр ҷолиб аст. шаклигирияш айни замон 4 дастаи пешсаф Артиш, Истиқлол, Ҳосилот ва Регатада аст. дар маҷмӯъ фарқ байни онҳо як имтиёзиро ташкил медиҳад. байни 4 дастаи дигаре ки болотар гуфтем, Равшан, Эсғата, Бахш ва Хуҷанд, инҷо ҳам тафовути як имтиёзиро ташкил медиҳад. баъзеҳо баробар бо ҳамдигар холҳо токунун касб карданд ва ҳамчунин дар қисми поёнӣ боз онро ба ду гурӯҳи дигар ҷудо кардан мумкин аст. синяҳои нӯҳ-мондаҳум Барқчӣ ва Парвоз ки 9-8 имтиёзӣ доранд, мутаносибан Парвоз 9, масалан Барқчӣ 9 ва Парвоз 8 имтиёза дар қисми поёнӣ сарбозони Равшан ҳастанд. Яко 5 ва дигари 3 хол ба даст омадааст. Эргашев аз канори чап, гузариши ӯро мебинем. аз ба марказ ҷуди дума меёбад. Ирсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ ва чӣ гуна фурсати олӣ! ҳисоб шуда мешавад дӯстони гиромӣ дар дақиқаи нӯҳуми рақобат ва мо тавре мебинем ин гол аз сӯи нимуҳофизатгари дастаи Хуҷанд ба ҳадаф расонида шуд. Бозигари рақами 8 дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем Никола Эскич бисёр олӣ аст. ирсоли ҳамдастааш Ҷумабой Аҳмадзода истифода бурду тавонист бо зарбаи бисёр дақиқи сар ҳисобро кушояд. каме дигар интизор мешавем то ин ки саҳнаи такрории ҳамон ҳолат барои мо нишон дода шавад. асосан аз маркази майдон дар оғоз бахшидани ҳамла худи Никола Эскич бибинед чӣ гуна саҳми фаъол дошт. баъдан ба қафо пас медиҳад Ҷаҳонгир Эргашев. сипас Дарко Исаилович ба Ҷумабой Аҳмадзода тӯбро равон кард ва ӯ бо як ирсоли бисёр дақиқ тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон намуд ки мо шумо дар ҷамъбасти ин ҳамла тавре мебинем Хуҷанд ба затани гол муваффақ мешавад. Аҳмадзода ва ирсоли ӯ бо сар зарбаи бисёр хубу дақиқ зад сӯи дарвозаи Денис Кавлинов. Никола Эскич ва ҳеҷ шонсе дарвозабони дастаи Истиқлол дар ҳамон лаҳза надошт то ҳолатро бартараф кунад. холи гузоштани бозигари ҳариф дар ҷаримагоҳ албатта қобили қабул нест. дар лаҳзаи қаблӣ мо шумо маҳз ҳамин гуна иштибоҳро аз сӯи бозигарони хатти дифои дастаи Истиқлол дидем. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ дар мавсими кунунӣ аллакай ин ду даста бо ҳам дар доираи чемпионати кишварамон рӯбарӯ шуданд ва як рақобати бисёр драматикию ҷолиб ҳам бо иштироки онҳо дар шаҳри Душанбе 24 апрел сурат гирифта буд. зуд футболбозони Истиқлол тӯбро бо бозӣ медаронанд. Табрези Исломов ирсоли тӯб аз сӯи ӯ натиҷа надод. Ҷаҳонгир Эргашев тӯб аз майдон берун шуд. аут ба фоидаи Истиқлол аст. хуб ҳамон бозиро агар ба хотир орем як рақобати бисёр тезу тунд ва пуршиддат буд. Хуҷанд ҳунарнамоии бисёр арзанда нишон дод, аммо дар поёни рақобат дар дақиқаҳои иловагӣ ба дарвозааш гол сар доду бо ҳамин Истиқлол дар ҳамон бозӣ сахту мушкил пирӯз шуда буд. агар мо ба таърихи рақобатҳои охири ин ду даста таваҷҷӯҳ кунем, соли гузаштаам онҳо дар ҳашякниҳои ҷоми Тоҷикистон бо ҳам рақиб шуда буданд, хотиратон бошад. ва мавсими гузашта рақобатҳо дар ҷоми кишвар аслан аз як бозӣ иборат буд ва дар он дастаи Истиқлол тавонист дар баробари Хуҷанд комёб шавад ва роҳи худро ба чавр якниҳоӣ ҳамвор кунад. агар хотирам панд надиҳад, мавсими гузашта дар силсилаи зарбаҳои пеналтӣ ғолиб дар ин ҷуфт маълум шуда буд. вале баъдан Истиқлол аз Вахш дар чавр якниҳои ҷоми Тоҷикистон мағлуб шуд ва аз ҳаққи ба даст овардани ҷоиза маҳрум гардид. Ҳасанбеков ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва ин ҳолат бартараф карда мешавад. сари вақт дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо шумо дидем Ҳусейн Нурматов ба тӯб расиду иртиботро байни футболбозони Истиқлол қатъ кард.
зарбаи кунҷии навбатӣ. Алишер Ҷалилов дар назди тӯб. ирсоли тӯбро мебинем. Ва инҷо боз ҳам зарбаи кунҷӣ, аммо аз канори муқобил акнун. ин бор тавре мебинед Амирбек Ҷурабоев мехоҳад аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бузӣ дарорад. Мустафо Ҳасанбеков узви дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар аст. Ба наздикӣ дар ҷоми Осиё иштирок карда соҳиби рохат ба чемпионати ҷаҳон шуд ва тирамоҳӣ имсол мо бори дуюм иштироки ӯро дар чемпионати ҷаҳон байни наврасони то 17 сола хоҳем дид. зидди Алишер Ҷалилов тавре маълум мешавад. қоидаи бозӣ дар лаҳзаи қаблӣ вайрон шудааст. то кунун 3 дафъа футболбозони Хуҷанд ва як бор бозигарони Истиқлол қоидаи бозиро вайрон карданд. инак ирсоли навбатӣ. ин партофт натиҷа надод. буриза давом дорад ва офсайд ба назарам ба қайд гирифта мешавад. бале, хуб, тӯб дар ҳоли ҳаракат буд, мегӯяд довар. ва ҳамчунин Саидҷон Зайниддинов айни замон бо дарвозабони тими Хуҷанд Александр Нечаев суҳбат карда истодааст. хуб, инҷо ба фикрам нофаҳмӣ ба миён омад. тавре гуфтем дастаи Хуҷанд дар чемпионат охирин бозии худро бо вахш мусовӣ ҷамъбаст кард ва агар мо ҳайати имрӯзаи Хуҷандро бо он ҳайате ки дар бозӣ бо вахш буд муқоиса кунем, рӯзи 24 май рақобат сурат гирифта буд, пас ду тағйиротро мебинем. аз дақиқаи аввал Фирӯз Қараев дифогари канорӣ ба майдон набаромад, ба ҷои ӯ Ҷумабой Аҳмадзода вориди майдон шуд ва ҳамчунин Комрон Турсунов муҳофизатгари канориро ҳам мо имрӯз аз дақиқаи аввал дар майдон намебинем. ба ҷои ӯ Лаша Паронашвили вориди майдон шудааст. яъне ду тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд назар ба бозии охиринаш инҷо дида мешавад. аз аут росту ба дохили ҷаримагоҳ фиристода шуд, аммо Иван Зотко инҷо пешдастӣ карду тӯбро аз ҷаримагоҳ берун баровард. вайрон шудани қоидаи бозиро акнун мо дида истодаем. муҳаммадҷон Раҳимов дар баробари Давронҷон Эргашев қоидаи бозиро вайрон кард. вазъиятҳои стандартӣ то чӣ андоза ба Хуҷанд кӯмак мекунанд, фикр мекунам дар рафти бузӣ имрӯза бозам бештар барои мо шумо аён хоҳад шуд. аллакай дар як муддати кӯтоҳ шумораи қоида вайронкунии ҳар даста баробар шудааст 3-3. ва бубинед ки чӣ гуна ирсоли бисёр дақиқ буд ба ҷаримагоҳ. зарбаро бо сар бошад Даврон Эргашев иҷро кард ва ҳоло талаби зарбаи кунҷӣ ҳам дорад Давронҷон Эргашев, аммо Саидҷон Зайниддинов ишора мекунад ки на, онҷо аслан тӯб ба бозигари Истиқлол нарасидааст. хуб, дар саҳнаҳои такрорӣ ҳам дидан мумкин ки ба Даврон даъвоҳое ки Даврон дорад инҷо медонед ӯ нисбат ба он ишора карда истодааст ки тӯб ба даст расид, вале дар саҳнаи такрорие ки барои мо пешниҳод карданд чунин ҳолатро мо шумо надидем.
партофти Алиҷон Кароматлузода дақиқ набуд. Ҷурабоев бозигарони дастаи Истиқлол ва ирсоле ки Амирбек Ҷурабоев дошт бенатиҷа буд. ҷои ёдоварист ки болотар гуфтем дар ҳайати дастаи Хуҷанд ду тағйирот аз назар ба бозии охирин дар Истиқлол бошад. Тағйиротҳо дар маҷмӯъ 3 нафарро ташкил медиҳанд ки болотар хело муфассал атрофи онҳо гуфта гузаштем. Содиқҷон Қурбонов баъд аз оне ки муҳлати дисквалификатсияш хотима ёфт баргашт. Ҳамчунин имрӯз ба Мустафо Ҳасанбеков ва Далер Шарипов ду футболбози ҷавон аз дақиқаи аввал Виталий Левченко имконият дод. боз як лаҳзаи дигаре ки зидди Алишер Ҷалилов қоидаи бозӣ вайрон шуд. тӯбро дар майдон нигоҳ медорад ҳамлагари дастаи Хуҷанд Петар Гигич. дар бозии охир ҳунарнамои ӯ хело беҳтар шуд ва ҷои ёдоварист ки ин футболбоз яке аз гаронарзиштарин легионерҳое аст дар мавсими кунунӣ ки дар Лигаи Олии мо бозӣ дорад. қаблан як замон арзиши бузурии ӯ аз сӯи трансфермаркет $1 миллион амрикоӣ муайян шуда буд, аммо тадриҷан коҳиш ёфт арзиши бузурии ӯ ва акнун аз рӯи маълумотҳои пеш аз мавсимӣ ҳудуди 400,000 евроро ташкил медиҳад арзиши бузурии ин футболбоз. аз сӯи бисёре аз сомонаҳои таҳлилӣ ҳам маҳз дар ин бора қабла навишта шуда буд, аммо бисёриҳо аз ин ҷиҳат дар шубҳа буданд ки чӣ гуна дар оғози фаъолияти худ ҳамагӣ як гол зад ин бозигар, аммо тадриҷан тавре гуфтем натиҷаҳо беҳтар шуд, омори инфиродии ӯ ҳам тағйир ёфтанд. корти зард ҳоло ба Мустафо Ҳасанбеков барои қоида вайронкуние ки дар баробари Ҷаҳонгир Эргашев дошт. биёед каме интизор мешавем. аз ин саҳнаҳои такрорӣ рости гап чизеро дақиқ маълум кардан мушкил аст, аммо чунин ба назар мерасад ки бо дасти худ Ҳасанбеков ба рӯи футболбози ҳариф расида буд. ҷои таъкид аст ки Петар Гигич дар рақобат бо Равшан тавониста буд 2 гол ба ҳадаф расонад. он як давраи бисёр мушкиле ки Хуҷанд дошт дар моҳи апрел пушти сар шуд. аслан дар моҳи апрел дастаи мазкур танҳо як ғалаба ба даст овард зидди Истаравшан, он ҳам дар як бозии бисёр сахту сангин ва мушкил. мо бори дигар ҳолате ки гол зада шуд мебинем. Иван Зотко дар ҳамон ҳолат натавонист пеши роҳи Никола Эскичро бигирад ва баъд аз пирӯзии муқобили Истаравшан Хуҷанд аслан яке аз пешсафон дар Лигаи Олӣ буд. баъдан 2 бор бо дастаҳои шаҳри Турсунзода пайдар ҳам бозӣ кард. дар рақобат бо Сардор қариб буд мағлуб шавад, аммо дар дақиқаи поёнии рақобат ҳисобро 2-2 карданд. борегар талас бошад дар хонаи худ 0-0 бозӣ кард. сипас нокомиёи Хуҷанд шурӯъ шуд, бохт аз Истиқлол, сипас шикасти ғайриинтизор аз Парвоз буд дар хонаи худ ки дар поёни ҳамон дидор онҳо 2 гол сар доданд ва ҳамчунин дар баробари ҳосилот ҳам дар сафар ноком шуд Хуҷанд. агар мо баъд аз ҳамон нокомиҳо натиҷаҳои
дастаи Хуҷандро таҳлил кунем. Зидди Равшан ғалабаи боварибахш 4-1 дар хонаи худ ба даст оварданд ва Бовахш дар майдони футбол самсӯзӣ кард дастаи соҳили Рӯди Сир. имрӯз боз бо як рақиби бисёр ҷиддӣ дигар бо Истиқлол рӯбарӯ шудааст ин тим. вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён меояд. инҷо бисёр ҳам зебо ҳаракат мекунад футболбози дастаи Хуҷанд. Йован Анжелкович сараввал тӯбро дар майдон нигоҳ дошт ва баъдан тӯбро ба бозигари дастаи Истиқлол зада аз майдон берун баровард то ин ки бо ин роҳ зарбаи кунҷӣ кор кунад ба фоидаи ҳамдастаояш ки аз уҳдаи ин кор ҳам бо сарбаландӣ баромад Йован Анжелкович. ин нахустин зарбаи кунҷӣ барои футболбозони дастаи мизбон аст. ҳоло мебинем ки аз вазъияти стандартии худ онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. дахолати довар лозим шудааст ба баъзе аз баҳсое ки байни футболбозони ҳар даста ба миён омада истодааст дар ин лаҳзаҳо. акнун иҷозат дода шуд. ирсоли тӯбро мебинем. вале футболбозони Истиқлол пешдастӣ карданд. тӯбро аз ҷаримагоҳ берун намуданд. партофти баъдӣ ба самти Ҷаҳонгир Эргашев хато буд. боз як ирсоли дигарро ба дохили ҷаримагоҳ мебинем, аммо Содиқҷон Қурбонов ин вазъиятро бартараф кард. партофтҳо аз ду канор бисёр хатарноканд барои дастаи Истиқлол ва мо тавонем маҳз ҳамин гуна ирсолҳои бисёр хатарноке ки бозигарони Хуҷанд доранд мушкилии зиёде барои Истиқлол ба вуҷуд меоранд. алиҷон Кароматлозода пас ба Иван Зодко, аммо фишороварии футболбозони Хуҷанд бубинед боис бар он мешавад то тӯбро дар 3-1 аввали нимаи майдони ҳариф ба ихтиёри худ баргардонанд. акнун тадриҷан аз маркази майдон ҳамлаи навбатии худро Хуҷанд ба роҳ мемонад. Аҳмадзода паси ӯ ба канори рост. ин лаҳзаҳо Истиқлол аз нав кӯшиш мекунад то аз хати дифои худ берун шавад. Амирбек Ҷурабоев ва хатои ӯ. ман агар бигирем дар мавсими кунунӣ ҷои таъкид аст ки ҳамдигарфаҳмӣ чандон хуби бозигарони хати миёнаи майдон дар ҳайати дастаи Истиқлол дида намешавад. ва шояд яке аз мушкилиҳои асосие ки Истиқлол ба он рӯбарӯ шудааст дар мавсими кунунӣ ин маҳз ҳамин ҳолати на он қадар хуби нимуҳофизатгарони даста бошад. зеро тавре маълум аст худи Алишер Ҷалилов муддати тӯлонӣ осеб дошту ба наздикӣ ба пуррагӣ ё метавонем бигӯем омода шуд барои иштирок дар рақобатҳо. ирсоли навбатии тӯб ба ҷаримагоҳ инҷо натиҷа намедиҳад. ва дар навбати худ бозиҳое ки Фране Чирияк, Амирбек Ҷурабоев дар маркази майдонишон истоданд дар оғози мавсим он қадар қаноатбахш нест, вале тадриҷан албатта онҳо низ дар як сатҳи хуб
нам масалан дар нимаи дуюм мавсим бозӣ кардан метавонад. Инҷо ҳуҷуми барқосои навбатии футболбозони дастаи Хуҷанд, партофт ба канори чап, Ҷаҳонгир Эргашев, зарбаи ӯро мебинем ва дарвозабон Денис Кавлинов бо мушкиле ҳам бошад ин ҳолатро бартараф кард. хело зарбаи хатарноке дошт дар лаҳзаи қаблӣ Кавлинов ва ҳаракатҳои бисёр зебои Ҷумабой Аҳмадзода инҷо боиси кафкубии мухлисон ҳам мешавад. Йован Анжелкович аз Табрез гузашт, вале баъдан Содиқҷон Қурбонов пеши роҳи ӯро гирифта тавонист, зеро худи Анжелкович хело дуртар тӯбро раҳо карда буд. Истиқлол аз фишори ҳариф хело зебо баромад. Алишер Ҷалилов паси ӯ ба канори рост, идомаи ҳуҷумро мебинем ва бубинед ки ин партофти бисёр хатарноке ки аз канори рост буд. ба фикрам бо расиш ба бозигари дастаи Истиқлол аз майдон берун шуд ё на. ҳоло барои мо ҳуҷуми охирин дастаи Хуҷандро нишон медиҳанд. Аслан биёед бубинем ки чӣ гуна тӯбро барои зарбазанӣ ба пои рости худ мутобиқ карда сипас зарбаро иҷро кард Ҷаҳонгир Эргашев ва маълум мешавад дар ҳуҷуми қаблие ки дастаи Истиқлол дошт воканам тӯб аз пои худи бозигари Истиқлол аз майдон берун шуд, яъне баъд аз зарбаи ӯ. вале сараввал чунин ба назар расид ки ба тӯб гӯё Даврон Эргашев расида бошад. ҳар ҳол саҳнаҳои такрории баъдӣ барои мо шояд боз ҳам пешниҳод мешавад ва беҳтару дақиқтар хоҳем дид. Ҷалилов Мирбек боз ҳам ба Алишер пас медиҳад. Содиқҷон Қурбонов, инҷо Табрез Исломов ва ирсоли тӯб ба сӯи ӯ, аммо ин вазъият тавре мо мебинем бартараф карда шуд ва ҳамзамон бо ин қоида вайронкунӣ аз сӯи Муҳаммадҷон Раҳимов ба назар расид. корти зард ба Раҳимов барои эътироз баён кардан ба қарорҳои довар. бори дигар ҳолатро метавонед бубинед. ба вистагӣ агар аҳамият дода бошад, ташаббуси бозӣ ба ихтиёри дастаи Истиқлол гузашт. инҷо тӯбро тавре мо дидем аз даст дод Муҳаммадҷон Раҳимов ва ҳамдастаҳои ӯ кӯшиш доранд то дигар бора контроли тӯбро ба ихтиёри худ баргардонанд ва то ҷои муваффақ ҳам шуданд. ҳолати бисёр аҷибе рух дод. акнун идомаи ҳуҷуми дастаи Хуҷандро мо шумо мебинем. бо қоида вайронкунӣ дар лаҳзаи қаблӣ Далер Шарипов кӯшиш кард тӯбро гирад, аммо талошҳои ӯ ҳам бенатиҷа буд. ин ҳамон лаҳзае ки аз болои сари довар тӯбро Даврон Эргашев мехост ирсол кунад. дехтараш метавонем бигӯем парвози тӯб андаке пасттар буд ва Саидҷон Сайниддинов ба хотири оне ки халал нарасонад ба паси додаи футболбози дастаи Хуҷанд бисёр зебо ба замин нишаст бо ҳарду зону ва ҳолатеро ба миён овард ки
аслан онҷо дахолати довар дида нашуд. Вагарна ҳатман туп ба ӯ мерасид дар ҳамон лаҳзае ки мисоли Даврон Эргашевро мо шумо дидем. ва ҳамон амалкарди сардовари рақобат боиси таҳсину офарин хондани мухлисон ҳам шуд. бозигарони дастаи Истиқлол акнун ташаббуси бозиро чун болотар гуфтем ба дасти худи гирифтанд. дар идома боз ҳаракат мекунанд, фурсатҳои беҳтари хубтареро ба вуҷуд доранд. токунун вазъиятҳои хатарноки ҷиддиро мо бо иштироки дастаи Истиқлол надидем. аммо ҳолати ба миён омада голе ки дар оғози бозӣ ба дарвозаи худ сар доданд, онҳоро ҳам водор мекунад то ҳамин гуна фаъол бошанд дар рафти рақобати имрӯза. ва бубинед ки чӣ фурсате ба вуҷуд меояд инҷо. ирсоли бисёр дақиқ ба дохили ҷаримагоҳ. кӯшиши босар зарба задани Содиқҷон Қурбонов, аммо каме дарвозаро дуруст ва дақиқ ба нишон гирифта натавонист. дар ҳамон ҳолат Содиқҷон Қурбонов ба ҳар ҳол онҷо бозигарони хуҷанд ҳам ба ӯ халал расониданд. идомаи ҳуҷумҳо пай дар ҳам акнун дида мешавад. фурсати навбатӣ бисёр олӣ ва дарвозабон наҷот медиҳад хуҷандро. баъд аз зарбаи бисёр дақиқи Муҳаммадҷон Раҳимов, Александр Нечаев тавонист ки ин вазъиятро бартараф кунад. таваҷҷӯҳ кунед, зарба бо сар хеле олӣ буд. дарвозабон ҳамчунин ҷаҳиши бисёр хубу дақиқ дошт. тадриҷан ташаббуси бозӣ ба ихтиёри дастаи Истиқлол гузашт ва фурсатҳои голзанӣ ҳам инак яке паси дигаре ба миён меоянд. боз як кӯшиши дигари Муҳаммадҷон Раҳимов, аммо ин бор зарбаи задаи футболбози мазкур хато меравад. ҳоло боз ҳам як корти дигари зард довар нишон медиҳад. ин бор акнун ба футболбози дастаи хуҷанд. ва тавре мо шумо мебинем иштибоҳ аз сӯи легионери дастаи хуҷанд Йован Анжелкович буд. ангоми баргашт ба қафо ва кӯмак расонидан ба дифоъгарон ӯ дар лаҳзаи қаблӣ хато кард. мазарат, ишора мешавад ки корти зард ба Никола Эскич нишон дода шудааст. ҳоло мебинем ки аз ин вазъияти стандартӣ чӣ гуна Истиқлол истифода мебарад. боз ҳам партофти бисёр баланд, кӯшиши босар иҷрои зарба аз ҷониби Амирбек Ҷурабоев, аммо бенатиҷа. шумораи зарбаҳо то кунун 4-5 ҳисобида шудааст. агар омори зарбаҳои ростро ҳам пешниҳод мекардам, бисёр ҷолиб мебуд. довар ҳоло ишора мекунад ки бозӣ бигзори идома ёбад.
ба хотири риояи ферплей бозигарони Хуҷандтубро аз майдон берун карданд ва акнун бозигарони Истиқлол ҳам онро риоя мекунанду тӯбро ба ихтиёри дастаи ҳариф бармегардонанд. ҳоло аз табиби дастаи Хуҷанд ба назарам хоҳиш карда мешавад ки ба майдон ояд. бубинем ҳолати ба миён омадаро. зудтар аз онҳое ки масъули бозанбар бардошта берун кардани футболбозон ҳастанд аз онҳо талаб кард Савидҷон Залиндинов то ба майдон омада кӯмак расонд. вале тавре мо дидем ба ин чиз ҳоҷат нест. бозӣ идома меёбад. футболбози дастаи Хуҷанд ҳам аз ҷои худ боло шуд. ирсоли навбатии тӯб ба канори чап ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун мешавад. мо болотар дар мавриди онҳое ки осеб доранд ва бо сабаби осеб гирифтан дар маҷмӯъ ба Истиқлол кӯмак карда наметавонанд гуфтем. мо як нуктаи дигари муҳимро бояд фаромӯш накунем ки ҳанӯз дар моҳи март яке аз бозигарони дигари ҷавону соҳиби истеъдоди Истиқлол Алиҷони Буризод ки бештар ӯро мухлисони футболи меҳан бо номунасаби қаблияш яъне Алиҷони Айнӣ мешиносанд осеб гирифта буд ва ин футболбоз ҳам акнун як муддати тӯлонӣ тавре медонед аз саф берун мондааст ва намин гуна мушкилиҳои зиёди кадрӣ ки дар оғози ин мавсим пайдо шуданд барои дастаи Истиқлол мушкилиҳои иловагӣ ҳам эҷод карданд. гӯем хато нест. вайрон шудани қоидаи бозӣ дар маркази майдон зидди Алиҷон Кароматлозода ва довар тавре мо шумо мебинем боз ҳам корти зард нишон медиҳад. ин бор акнун Петар Гигич корти зард гирифт. аз канори чап ирсоли Табрези Исломовро мо шумо дидем, аммо тавре дар идома дида шуд. пеши роҳи Далер Шариповро гирифтанд. уман чандон фаъол нест Далер Шарипов дар бозии имрӯза. ҷои ёдоварист ки Далер қаблан дар ҳайати дастаи Хуҷанд бозӣ мекард ва аз Хуҷанд ва Истиқлол гузашт. ирсоли навбатии тӯб ва рост ба дастони Александр Нечаев.
партофти навбатӣ босам ба самти Далер Шарипов аст, аммо тавре мебинед пеши роҳиёро Дарко Исаилович мегирад. чунин ба назар мерасад ки Ҷумабой Аҳмадзода имрӯз ба ҳайси дифоъгари канурӣ аз самти рост бештар бозӣ дорад ва ӯ ки асосан ба ҷои Фирӯз Қараев гуфтем ба майдон баромадааст, маҳз дар ҳамин мавқеъ ҳоло ҳунарнамоӣ карда истодааст. вазъияти бисёр ҳам хатарноки ҷиддӣ ва чӣ гуна шонс буд барои Далер Шарипов дар ин лаҳзаҳо. зарбаи ӯро бошад дарвозабон Александр Нечаев бартараф мекунад. ин дуюмин сейви бисёр муҳими дарвозабони дастаи Хуҷанд дар дақиқаҳои охир аст. қаблан зарбаи задаи Муҳаммадҷон Раҳимовро бартараф карда будем. бор акнун аз канори чап худи Раҳимов ирсоли тӯбро анҷом доду Далер Шарипов зарбаи хатарнокро иҷро кард. боз як шонси дигар шояд барои Истиқлол ҳоло ба миён ояд. инҷо дар ҳамбарҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳ ва довар ишора мекунад на чизе нест, мегӯяд Саёдҷон Зайниддинов. вақти асосии қисми якуми рақобат ҳам хотима ёфт. ҳоло аз ҳама хоҳиш карда истодааст ки ором бошанд ва ҳатман агар ҳоҷат ба дахолати вар бошад, довар бо кӯмак аз ҳамкасбони худ метавонад рӯшноӣ бештар ман як возеҳияти бештар ба мову шумо бубахшад вобаста ба ҳамон ҳолати қаблие ки ба миён омад. интизор мешавем. 2 дақиқа вақт илова карда шуд, аммо 1 дақиқаи он аллакай талаф ҳам ёфт. дӯстони гиромӣ, ва бори дигар ҳамон лаҳзаро мо шумо мебинем. хуб, ҳолате ки дасти худро гузошта буд бозигари дастаи Хуҷанд, маҳз ҳамон вазъиятро дида баромада истодаам. дурудароз суҳбати Саидҷон Зайниддинов ҳам бо гурӯҳи видеодоварон ҷараён мегирад. ёдовар мешавам ки дар ҳуҷраи вар имрӯз Рустам Нурматов, Акмал Буриев ва Баён Дӯстов кор мекунанд. эҳтимоли таъини пеналти инҷо мавриди муҳокима қарор гирифтааст байни ин доварон. агар аз заҳнаи такрорӣ хулоса кунем, тӯб ба даст расид, ин чиз дида мешавад, вале бозам мебинед тасоҳои охир онқадар тафсили ҳолатҳои расиш ба даст гӯгӯ шудааст ва шарҳ тавзеҳ дода мешавад ки кас дар миёни ҳамаи ин қоидаҳои зиёди баромада куҷои раҳгум ҳам мезанад. албатта доварон беҳтару хубтар медонанд. онҳо ҳоло бояд муҳокима кунанд, баррасӣ кунанд ва ба як хулосаи ниҳоӣ биёянд вобаста ба он вазъият.
хуб, танҳо аут ва мо тавре мебинем дар ин байн дар маҷмӯъ 4 дақиқа талаф ёфт бо ҳамин ва фикр мекунам ҳамон 2 дақиқае ки дар аввал илова карда буд довар акнун бозӣ карда мешавад дар маҷмӯъ шуд нимаи якум 51 дақиқа идома бо 4 дақиқае ки гуфтем беҳуда талаф кубрабӯи навбати музоринаи хуҷандро мебинем фурсати бисёр хуби ба ҳуҷум фирор кардан ҳаст инҷо тавассути командабоз Йован Анжелкович паси на ифодарони дастаи Истиқлол ин вазъиятро бартараф карда тавонистанд. Сотирҷон Қурбонов пасиҳу ба Алишер Ҷалилов ва инак ирсоли туп ба канори рост Далер Шарипов меафтаду довар ишора дорад ки чизе нест ва бояд бозӣ идома ёбад. ирсоли навбатӣ ба канори чап Табрез Исломов акнун боз ба дохили ҷаримагоҳ тӯбро равон мекунад, аммо аксари партофторо тавре мебинед бозигарони дастаи Хуҷанд бартараф карда истоданд. Фишор бошад аз сӯи Истиқлол то рафт меафзояд пеш аз танаффус баробар кардани ҳисоб барояшон муяссар мешавад ё на мо акнун дар чанд лаҳзаи баъдӣ хоҳем дид зарбаи кунҷӣ кор кард дастаи Истиқлол. биёд бубинем ҳолати каме осеб гирифтани Ҳусейн Нурматовро ӯ тӯбро зада аз майдон берун кард баъдан каме бархӯрд дар ҳамон лаҳза ба миён омад. хуб бозӣ идома меёбад ирсоли тӯбро мебинем дарвозабон ҳангоми баромадан аз мавқеи худ чандон хуб бозӣ накард ва тӯб аз бозигарони Истиқлол аз майдон берун шуд. бо ҳамин садои ниҳоии иштираки довар баланд мешавад ва қисми якуми бозӣ бо иштироки дастаҳои Хуҷанд ва Истиқлол хотима ёфт дар наварди ду дастаи бисёр ҳам номдори футболи кишвар дар марҳилаи ҳаштякниҳоӣ дар ҷоми кишвар пас аз хотимаи қисми якум ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи мизбон аст ва хоҳем дид ки нимаи дуюм чӣ гуна ҷараён мегирад. бо мо бошед.
дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, мо ба варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ба шаҳри Бостонии Хуҷанд бармегардем ва ёдовар мешавам, ки дар яке аз ҷолибтарин ҷуфтҳои даври 8-1 ҷоми Тоҷикистон дар мавсими 2026 ду дастаи соҳибноми футболи тоҷик Хуҷанди Хуҷанд ва Истиқлоли Душанбе бо ҳам рӯбарӯ шуда истоданд ва тавре мебинед баъд аз хотимаи нимаи аввал бартарии дастаи мизбон дида мешавад. онҳо тавонистанд дар рафти қисми якум бо голзадаи Никола Эскич пешсаф шаванд. Акнун чун қисми дуюм шурӯъ шуд, дарҳол дар ҳайати дастаи Истиқлол як тағйирот ба миён омад. Истиқлол агарчанде баъд аз дақиқаи 30-юми рақобат хело фаъол буду вазъиятҳои хатарнокам ба вуҷуд овард, ҳатто ду имконияти хуби голзанӣ буд, аммо дарвозабони Хуҷанд Александр Нечаев бо сейвҳои бисёр олии худ наҷот дода буд ҳамдастаҳояшро. Акнун кӯшиш мекунад дар идомаи ин дидор, махсусан дар қисми дуюм, рафти бозиро дигаргун кунад. гарчанде бозии ҷавобии дастаҳоро дар пеш аст, аммо албатта Истиқлол мехоҳад дар рафти қисми дуюми бозӣ каме дигаргуниҳо ба натиҷаи ин рақобат ворид кунад. То куҷо ин кор ба онҳо муяссар мешавад ва аслан то куҷо дастаи ҳариф иҷозат медиҳад ба худи Хуҷанд чӣ гуна бозиро ба роҳ мемонад дар нимаи дуюм, мову шумо баъд аз чанд лаҳзаи дигар хоҳем дид. хуб, ба ҷои Мустафо Ҳасанбеков, ки ба ҳайси дифоъгари канорӣ бозӣ мекард, ин лаҳзаҳо ба майдон баромадааст. Дмитро Буланок дар ҳуҷуми хатарноки дастаи Хуҷанд ва ҳисоб 2-0. дӯстони гиромӣ, Йован Анжелкович ин лаҳзаҳо ба задани гол муваффақ мешавад. дақиқаи дуюми қисми дуюми рақобат ва дастаи Хуҷанд ҳисобро акнун 2-0 мекунад. хело олӣ буд инҷо ҳуҷуми ташкил кардаи бозигарони дастаи Хуҷанд ва ҳатман мо шумо дар саҳнаи такрорӣ хоҳем дид фурсати ба миён овардаи бозигарони дастаи мизбонро ва онҷо бештар барои мо шумо боз ҳам маълум хоҳад шуд, ки чӣ гуна иштибоҳе дар маҷмӯа сӯхти гузари Истиқлол дида шуд. ҳаракатҳои бисёр хуби Ҷаҳонгир Эргашевро махсус бояд ман ёдовар шавам ва баъдан дар бораи он хоҳем гуфт, ки чӣ тавр Йован Анжелкович ин пасро қабул кард. бибинед, на Табрез Исломов ва на Содиқҷон Қурбонов пеши роҳи Анжелковичро гирифта наметавонанд. дарвозабон ҳам наҷот дода натавонист. тӯб ба замин бархӯрда каме баланду паст ҳаракат мекард ва ҳамин гуна ба дарвозаи Денис Кавлинов ҳам ворид шуд. бори дигар ёдовар мешавам, ки ҳаракатҳои бисёр хуби Ҷаҳонгир Эргашев ҳам қобили таваҷҷӯҳ аст, зеро партофти головар маҳз ба номи ӯ навишта мешавад. дар лаҳзаи қаблӣ чӣ гуна тӯбро гирифт, баъдан тавонист дар ҳамон ҳолат паси бехато ба дастааш равон кунад. бисёр қобили таваҷҷӯҳам буд дар ҳуҷуми қаблӣ. акнун дӯстони гиромӣ, биёед ҳайатҳои пурраи ҳар дастаро барои қисми дуюм ман барои шумо ёдовар шавам. шурӯъ мекунем аз тими мизбон. Хуҷанд дар хет дарвоза Александр Нечаев аст, дифоъгарон Дарко Исаилович ва Давлетҷон Эргашев дар марказ, аз канорҳо Ҳусейн Нурматов ва
ҷуманбой аҳмадзода ҳастанд. дар хати ним муҳофиза лаша паронашвили бо бежа нишонгӯй зода ва ҳамчунин ҷаҳонгир эргашев ва никола эскич бозӣ доранд. ҳамбагарон петар килич ва ёван анҷелкович ҳастанд. сармураббии даста Милан Миланович аст. кишвари Хорватия мебошад. тарҳи умумии ҷойгиршавии 4-4-2. ҳайати дастаи Истиқлол инҷо як тағйирот аст. ба ҷои Мустафо Ҳасанбеков тавре гуфтем ҳамлагар Димитро Биланок ба майдон баромад. лаҳзае ки зидди Димитро Биланок қоидаи бозӣ вайрон шумораи мутакрора нишон доданд. Денис Кавлинов дар хати дарвозаи дастаи Истиқлол. футболбозони хати дифо Алиҷон Кароматуллозода, Иван Зудко ва Зубекҷон Қурбонов ҳастанд. яъне се нафар дифогари марказӣ бозӣ доранд. дар канорҳо акнун дар қисми Табриз Исломов бо ҳамроҳии Муҳаммадҷон Раҳимов хоҳем дид, чун Раҳимов таҷрибаи имрӯзи баҳси фулбекро дар ҳати дастаи Истиқлол хеле зиёд дорад. дар маркази майдон Алибек Ҷурабоев ва Мочияк бо ҳамроҳии Алишер Ҷалилов бозиро давом медиҳанд. ҳамлагарон бошад Далер Шарипов ва Димитро Биланок ҳастанд. вайроншавии қоидаи бозӣ дар ин лаҳзаҳо акнун сабт мешавад ва корти зард довар ҳоло ба футболбозии Истиқлол нишон медиҳад. Алиҷон Кароматуллозода хато кард. Виталий Левченко сармураббии дастаи Истиқлол аст. бори дигар ҳолатро диданатон мумкин. инҷо албатта пешдастӣ мекард Петар Гигич, вале Алиҷон Кароматуллозода баъдан қоидаи бозиро вайрон намуд. ман дар қисми якум 4 корти зард аз сӯи довар нишон дода шуд. дуто ба бозигарони Хуҷанд ва дуто ба бозигарони Истиқлол ва боз як корти дигари зардро акнун мо шумо дар оғози нимаи дуюми рақобат мебинем. аслан агар мо ба маълумотҳои омории нимаи якум такя кунем, пас бартарии Истиқлолро диданамон мумкин. фоизи тӯбдорӣ 45 бар 55%, зарбаҳо 4 бар 6, зарбаҳои рост 3 бар 2. андаке маҳз аз ин ҷиҳат, яъне аз ҳисоби теъдоди зарбаҳои рост Хуҷанд дар қиёс бо Истиқлол тафовут дорад, аммо аз ҳисоби теъдоди умумии зарбаҳо Истиқлол беҳтар. зарбаҳои кунҷи 1 бар 6, бартарии калони Истиқлол. қоида вайронкуниҳо 5 бар 4 ҳисоб доштааст дар нимаи аввал. маҳзан ҳамин гуна факту рақамҳоро вобаста ба бозии дастаҳо аз қисми якум оварданамон мумкин аст. ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол ва бубинед ки инҷо фурсате буд то ҳисоб 3 бар 0 шавад, аммо акнун ин имконияти олӣ аз даст меравад. бори дигар метавонед бубинед. зарбаи бисёр хатарнокеро баъд аз партофти Ҷаҳонгир Эргашев иҷро кард Давронҷон Эргашев ва ин вазъиятро дарвозабон Денис Кавлинов бартараф намуд, аммо маълум мешавад ки онҷо ба фикрам офсайд ҳам будааст. дӯстони гиромӣ, Аҳмадзода ба ирсоли тӯб аз сӯи ба канони чапи хати ҳамла хело олӣ инҷо бозӣ мекунад Ҷаҳонгир Эргашев. зиддию қоидаи бозӣ вайрон шуда истифодаст. бале Муҳаммадҷон Раҳимов каме дағал бозӣ кард ва тавре болотар гуфтем баъд аз оне ки Мустафо Ҳасанбековро аз майдон гирифт мураббӣ
дар канори рости хатти дифоъ акнун Муҳаммадҷон Раҳимов бозӣ дорад. аслан ҳамлагар бештари вақт баъси ҳамлагари канори бозӣ кардааст Раҳимов. ҳолатҳои зиёде буд ҳатто дар давраи аввали роҳбарии Виталий Левченко ба ҳайси фулбек дар канор бозӣ мекард. маҳз ба ҳамин мавқеъ акнун ба поён фаровардан. Ҳасанбековро ба хотир не ки бозӣ бад мешуд, балки ба хотири он тағйироти тактикие ки ворид кард мураббӣ иваз набуд. агарна ин футболбози ҷавон ҳунарнамояш дар қисми якум бад набуд. ҳоло Далер Шарипов аз майдон гирифта шудааст ва ба ҷои ӯ Лукас Гурский ба майдон баромад. акнун бевосита бо ду ҳамлагари марказӣ дастаи Истиқлол бозиро давом медиҳад. имкони наҷоти бозиро ҷустуҷӯ доранд сиёди мураббиёни дастаи Истиқлол бо роҳбарии Виталий Левченко. Лукас Гурский ҳамлагари ҷавон аст ки ба ҳайати Истиқлол дар охирин рӯзҳои равзанаи гузариши зимистона омада ҳамроҳ шуда буд. ӯ ва Димитро Виланок ду ҳамлагари асосӣ ҳастанд, аммо мо тавре дар рафти мавсими кунунӣ дидем хело кам дар бозиҳо ҳардуи онҳо аз дақиқаи аввал вориди майдон шуданд. партофти туп чандон хуб набуд аз сӯи Аҳмадзода, аммо мубориза давом дорад ва Димитро Виланок наметавонад аз футболбози дастаи Хуҷанд гузарад. ҳисоби 2-0 агар дар рақобати мазкур нигоҳ дошта шавад, дар бозии ҷавобӣ ҳам барои Истиқлол осон нахоҳад буд. дӯстони гиромӣ, ҳарчанде ту бозии ҷавобӣ беш аз 20 рӯзи дигар ҳаст, аммо кам ҳам аз ин гуна натиҷае ки дар бозии якум ба қайд гирифта шудааст берун шуданд ва камбек кардан ба истилоҳ аз натиҷаи ду рақобат осон нахоҳад буд барои Истиқлол. пеш аз ҳама бу дар назардошти бозии охире ки худи дастаи Виталий Левченко дорад. оғози давраи дуюми фаъолияти Левченко дар Истиқлол тавре шумтида истодем. чандон хубу якбаром ҷараён надорад, аммо тадриҷан мумкин аст беҳбудиҳо ба миён оянд. мураббии бисёр мотаҷдивор кордон аст Левченко ва дар ин байн шояд боз дар равзанаи гузариши тобистона тағйиротҳое ки анҷом меёбанд ба даста ҳам кӯмак кунад. фурсати хубе барои Алишер Ҷалилов буд, аммо пеши роҳи зарбаи ӯ гирифта шуд. сараввал садгузории бозигари Хуҷанд ва баъдан дарвозабон Александр Нечаев ин ҳолатро бартараф мекунад. таваҷҷӯҳ кунед, Муҳаммадҷон Раҳимов тӯбро ба Алишер равон кард. Алишер баъд аз қабули тӯб тоб хӯрда зарбаро бо пои чап иҷро намуд, аммо тавассути ҳамон садгузорӣ пеши роҳи зарбаи Алишер гирифта шуд. Никола Эскич паси ӯ ба канори чап. Ҷаҳонгир Эргашев дар қисми якум як зарбаи бениҳоят хатарнок дошт. инҷо акнун боз як дафъаи дигар ба ҳисоб 3-0. ҷаҳонгир Эргашев голи навбатиро ба ҳадаф мерасонад ва ин торумори пурраи дастаи Истиқлол аст. дӯстони гиромӣ, ман нишонаҳои бозии заъфу сусти Истиқлолро қаблан мо дар бозиҳои дигар ҳам дида будем, аммо бовар кунед дар ду бозии охир, махсусан рақобат зидди Регарта аст ва бозии имрӯза зидди Хуҷанд, ҳарчи бештар ин гуна заъфу камбудиҳо дар бозии дастаи Истиқлол дида мешавад. махсусан ҳамин гуна зарбаҳое ки аз дур бо усули тоб дода сӯи дарвозаи ҳариф иҷро кардан равон мешавад сӯи дарвозаи дастаи Истиқлол. бубинед чӣ гуна мушкилиҳое эҷод мекунанд барои ин тим. ду футболбози Регарта аз айнан ҳамин гуна гол заданд, махсусан голи дуюм аз сӯи Абдураҳмон Нозимов. ва инак Ҷаҳонгир Эргашев ҳам ба пуррагӣ аз канор тӯбро гирифта каме ба марказ меояд, сипас тоб медиҳад. се футболбози Истиқлол пеши роҳи ӯро кӯшиш мекунанд гиранд, вале ҳеҷ кадомашон сад гузошта наметавонанд. ҳеҷ кадомашон натавонистанд монеи зарбаи бозигари дастаи Хуҷанд шаванд. бо ҳамин ҳисоб 3-0
қоидаи бозӣ вайрон шуд. ва шояд каме саросемавор ба ҳуҷумҳо рафтану зуд ба қафо барнагаштан холигиҳои зиёдро боқӣ гузоштан аз сӯи футболбозони дастаи хуҷанд як футболбозони дастаи истиқлол бехтараш яке аз омилҳои дигари он шуда бошад ки дар бозии имрӯза мо чунин ҳолати беназму низомиро дар бозии дастаи истиқлол мебинем. ман бори дигар таъкид мекунам дар қисми якум ду имконияти беҳтарини голзанӣ дошт истиқлол, вале он фурсатҳоро дарвозабон Александр Нечаев бартараф кард. дар оғози қисми дуюм акнун фурсатҳо бештар барои дастаи хуҷанд ба миён меоянд. ду дафъа онҳо тавонистанд боз ба задани голҳои муҳиме дар ибтидои нимаи ин дидор комёб шаванд. бои навбати бозигарони хуҷандро мебинем. ҳар як ҳамлаи баъдии дастаи хуҷанд бисёр ҳам хатарнок аст. канори чап комилан озод аст ва бубинед ки инҷо фурсати навбатӣ барои Ҷаҳонгир Эргашев ва дар ниҳояти кор Фране Чиряк дар ин ҳолат пеши роҳи Ҷаҳонгир Эргашевро гирифт. умуман беназму низомӣ дар бозии дастаи истиқлол зиёд аст. бубинед мавқеъҳо чӣ гуна холӣ ҳастанд, холигиҳо чӣ қадар зиёд боқӣ гузошта мешаванд. футболбозон дар кадом мавқеъ бозӣ доранд? чаро онҳое ки муваззаф ҳастанд дар канори рости хатти дифоъ бошанд, дар маркази хатти дифоъ, дар маркази майдон бошанд, чунин беаҳамиятӣ мекунанд, чунин бетаваҷҷӯҳӣ карда истодаанд онҳо. фойзи тӯбдории дастаҳо 42 бар 58% ба фоидаи истиқлол. аммо тавре медонед дигар ин омил дар солҳои охир дар футбол он қадар ҳалкунанда нест. аслан худи Виталий Левченко дар бозиҳои байналмилалии ӯро қаблан ба хотир дорем ва ҳатто мавсими гузаштаро дар дастаи нефтчии Ӯзбекистон ба хотир дорем. мураббие аст ки чандон бештар ба ин ҷиҳат таваҷҷӯҳ надорад, яъне бештар нигоҳ доштани тӯб дар ихтиёри шогирдонаш. андаке фалсафаи бозие ки ӯ баро меомад дигар аст. рости гап, агар мо натиҷаи солҳои охири рақобатҳое ки байни ҳам ин ду тим доштанд ба хотир орем, дар хотирамон ҳам нест ва ҳатто маълумотҳои оморӣ ҳам дар ин бора фикр мекунам вуҷуд надоранд ки хуҷанд бо чунин бартарии калон дар баробари истиқлол комёб шуда бошад. охирин пирӯзие ки хуҷанд зидди истиқлол дошт дар нимаи дуюми мавсими гузашта буд, вақте хуҷанд 1-0 рӯзи 18 июн дар хонаи худ истиқлолро шикаст дод. ва бозие ки байни ин ду тим дар мусобиқаи ҷоми кишвар буд, болотар ёдовар шудем. бозии 1 август дар шаҳри хуҷанд сурат гирифт дар давраи 8-ниҳоӣ ва вақти асосӣ 1-1 буд. дар силсилаи зарбаҳои пеналти дастаи истиқлол 5-6 комёб шуд. онҷо иштибоҳи Фирдавс Абдусалимов буд, дифоъгари канории дастаи хуҷанд ки аз кишвари Ӯзбекистон даъват шуда буд. пеналтии шашумро аз ӯ хато иҷро карду, баъдан бо пеналтии дақиқи Пол Камолафе истиқлол комёб шуд. Пол Камолафе нимаи аввали мавсимро дар хуҷанд гузаронд дар мавсими гузашта ва баъдан ба истиқлол пайваст. тӯб аз майдон берун шуд. ҳусейн Нурматов дар лаҳзаи қаблӣ тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. тавре медонед дастаи истиқлол тақрибан дар баробари аксари дастаҳои
лигаи олии футболи кишвар. Бон дар бораи агар мо таҳлил кунем тамоми ҳарифони Истиқлолро дар рақобатҳои мусобиқоти дохилӣ бо боварӣ гуфта метавонем ки дар баробари ҳамаи онҳо аз дидгоҳи маълумоти оморӣ нишондиҳандаҳои мусбит дорад Истиқлол. Яъне агар ғалабаҳо мусовиҳо ва бохтҳоро муқоиса кунем табист ки Истиқлол аз тамоми дастаҳои дигари лигаи олӣ нишондиҳандаҳои хубтар дорад дар бозии байни худӣ. Хуҷанд ҳам истисно нест, вале дар ин байн гуфтем аҳён пирӯзии дастаи Хуҷанд ҳам буд. аз ҷумла мавсими 2024 Хуҷанд дар сафар Истиқлолро шикаст дод. мавсими гузашта дар хонаи худ Истиқлолро як дафъа мағлуб кард. вале он пирӯзиҳо бо тафовути ҳамагӣ яктуб буд. чунин бартарӣ дар ҳисоб дида нашудааст. баръакс одатан Истиқлол бо ҳисобҳои калон Хуҷандро шикаст медиҳад. мисол дар лигаи олии соли 2023 4-0 Истиқлол Хуҷандро мағлуб кард. ҳатто ҳолате буд ки дар финали ҷоми Тоҷикистон дастаи Истиқлол Хуҷандро бо ҳисоби калони 5-0 торумор карда буд. агар мо ба саҳифаҳои таърихи ҷоми кишвар баргардем дар соли 2010 чунин ғалабаи калони Истиқлол дар баробари Хуҷанд ба қайд гирифта шуда буд. шонси бисёр хуб аст, вазъияти хатарнок ва инҷо оё гол ҳаст ё на? хуб, довар ба маркази майдон ишора мекунад ва як голро футболбозони Истиқлол ҷуброн карданд. ба назарам дар дақиқаи 66-уми бозӣ ҳисоб 3-1 мешавад. ҳуҷуме ки аз канори чап роҳандозӣ шуд, бубинед ба чӣ оварда мерасонад. партофти туп ба дохили ҷаримагоҳ. бале туп ба пурагӣ аз хатаки дарвоза гузашта буд. инҷо маълум аст аллакай аз ҳамон вокунише ки худи футболбозони дастаи Истиқлол доштанд ва худи вокунише ки аз сӯи бозигарони дастаи Хуҷанд буд, мо чунин ҳолатро дидем. ҳоло танҳо бояд гурӯҳи видеодоварон ҳам тасдиқ кунанд ки гол 100% аз рӯи қонунқоидаи футболӣ буд. бале 3-1 мешавад ҳисоб. бисёр як вазъияти хатарноки ҷиддиро футболбозони Истиқлол тавонистанд дар ҳолати қаблӣ ба вуҷуд оранд ва дар ин байн акнун Хуҷанд боз ба ҳамла мегузарад. ҷаҳонгир Эргашев ирсоли туп ба сӯи ӯ, фурсати хуб аст ва дарвозабон наҷот медиҳад Истиқлолро. чӣ севои муҳиме ин лаҳзаҳо аз сӯи Денис Кавлинов ба қайд гирифта мешавад. махсусан ду севи муҳимтарини ӯ дар қисми дуюми бозӣ дида шуд. офсайд нест умуман дар лаҳзае ки ирсоли туп аз ҷониби Алишер Ҷалилов буд. баъдан мо тавре дидем Муҳаммадҷон Раҳимов зарба назад, балки партофти тупро анҷом дод ва дар ҳамон ҳолат тавре дида мешавад Димитро Биланок зарбаро бо сар зад ва туп бо расиш ба Дарко Исаилович вориди дарвоза шудааст. яъне автогол сабт шуд. ирсоли тупро мебинем. шонси навбатӣ ба миён меояд ё на? мубориза давом дорад ва ин зарбаро Денис Кавлинов акнун бартараф кард. хело як бозии ҷолибу диданиро ин ду даста барои мо шумо пешниҳод карда истоданд. фурсати ивази бозигар фаро расидааст. шояд Аҳмадзодаро иваз кунанд, чунки баъзе мушкилиҳо аз канори рости хатти дифоъ сар заданд барои Хуҷанд. масалан ҳамон голе ки дастаи Истиқлол ба роҳ монд тавассути гузариши Алишер Ҷалилов аз канори чап буд. аз канори чапи ҳуҷуми Истиқлол ки канори рости хатти дифоъи Хуҷанд мешавад. тағйирот баъд аз чанд лаҳза сурат мегирад. дар ин байн дастаи Истиқлол боз як ҳамлаи дигарро метавонад созмон диҳад. Димитро Биланок
идомаи ҳаракатҳои ӯ ва дар ниҳояти кор Дарко Исаилович тавонист ҳамон вазъиятро бартараф кунад. инҷо бошад танҳо партофт ба нимаи майдони ҳариф буд аз сӯи Исаилович, зеро дигар чорае надошт аслан футболбоз. Фране Черяк, партофт ба канори чап. инҷо идомаи мубориза ва зарбаи бо сарзадаи Лукас Гурский акнун тавре мебинед баланду ноаниқ меравад. бале, Аҳмадзодаро аз майдон мегиранд, ба ҷои ӯ Фирӯз Қараев бо рақами 23 ба майдон мебарояд ва ду тағйироти дигар дар ҳайати дастаи Истиқлол. Ёсип Тамашевич рақами 50 ин лаҳзаҳо барои баромадан ба майдон тайёр аст. ӯ ба ҷои Табрез Исломов бозиро давом медиҳад. ҳамчунин акнун мо тавре мебинем Хусрав Тоиров ҳам ба майдон баромада истодааст. ӯ ба ҷои Фране Черяк бозиро давом медиҳад. хуб, то кунун дар ҳайати дастаи Истиқлол агар аҳамият дода бошед 4 тағйирот сурат гирифт. айнак Аҳмадзода аз майдон гирифта мешавад. ба ҷои ӯ Фирӯз Қараев ба майдон мебарояд. Эскич партофти тӯб ба канори рост, аммо каме ирсоли тӯб ноаниқ анҷом дода шуд дар лаҳзаи қаблӣ. хуб, Истиқлол қудрати ба бозӣ баргаштанро дорад. албатта дӯстони гиромӣ, инро бояд фаромӯш накунем. муҳим ин ки онҳо вазъиятҳои зиёди хатарнокро ба вуҷуд доранд ва анамон як ҳолате ки дасти худро сараввал дароз кард Аҳмадзода ба довари чаҳруми бозӣ ва баъдан боз дасти худро ба қафо гирифт. фикр мекунам чандон зеб намедиҳад. футболбозро эҳтиром бояд дар ҷои аввал бошад дар ин гуна мавридҳо. аслан ҷолиб дар лаҳзаи қаблӣ ин буд ки пеш аз он ки ивазшавии ду футболбози Истиқлол барои мо нишон дода шавад, сараввал маҳз довари чаҳорум нишон дод ки Аҳмадзодаро бояд Фирӯз Қараев иваз кунад. аммо мо тавре дидем ин тағйиротҳо баъд аз иваз шудани ду футболбози Истиқлол сурат гирифтанд. аз дур зарбаи бисёр ҳам қавӣ, вале хело баланду ноаниқ. албатта агар мо дар маҷмӯъ аз ҳисоби имкониятҳои ба вуҷуд овардаи ҳар ду даста дар рақобати имрӯза баҳо диҳем, гуфтанамон мумкин аст ки ҳар ду ин дастаҳо фурсатҳои зиёди голзаниро дар рафти рақобат ба вуҷуд оварданд, аммо имкониятҳои созмондодаи дастаи Хуҷанд бештар буд дар қиёс бо Истиқлол.
дар пеш мо шуморо танаффус вобаста ба рӯзҳои фифа интизор аст ва баъд аз он дастаҳои лигаи олӣ боз рақобатҳоро дар чемпионат давом медиҳанд. вифқи нақша аз 12 то 14 июн бозиҳои даври 11 лигаи олӣ ки анҷомбахши марҳилаи якум чемпионат ҳастанд сурат мегирад. дар ин байн ҷои таъкид аст ки Истиқлол як бозии худро токмондорӣ накардааст. ин бозии кӯбини дастаи Артиш мебошад. пешироҳи Раҳимов гирифта шуд, вале баъд аз ин ӯ хело зебо пуштноки зарба зад, вале дарвозабони ҳариф дар ҷои худ устувор буду Александр Нечаев зарбаи Муҳаммадҷон Раҳимовро бартараф кард. бозӣ ба таъхир гузоштаи Истиқлол муқобили пейсафи дигари лигаи олӣ тими Артиш аст ки дар назар дошти Суперҷон ба таъхир гузошта шуд. инҷо Ҷаҳонгир Эргашев ҳаракатҳои ӯ идома меёбанд. хуб қоидаи бозӣ вайрон шуд ё на? дувар ишора мекунад ки на. Ҷаҳонгир Эргашев бошад то кунун дар замин хобидааст. Муҳаммадҷон Раҳимов пас ба марказ ва тавре мо шумо мебинем дар як ҳолати оддитарин хато мекунад Хусрав Тоиров. бо дар назар дошти он ки ҳамдастаашон осеб гирифтааст, футболбозони хуҷам тӯбро аз майдон берун карданд ва ҳамон ҳолате ки дар баробари Ҷаҳонгир Эргашев муборизаи ду футболбози Истиқлол буд. такрор ҳам нишон дода мешавад. рости гап аз саҳнаи такрории охир дидан мумкин ки Алиҷон Кароматуллозода каме берун аз қоида ҳам бозӣ кард. бори дигар голи задаи Ҷаҳонгир Эргашевро метавонед бубинед. дар гузашта ӯ ҳам яке аз бозигароне буд ки дар ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе чанд мавсим ҳунарнамоӣ кард. ва баъд аз бозиҳое ки дар доираи даври 11 лигаи олӣ ба нақша гирифта шудааст дар лигаи олӣ, дӯстони гиромӣ, ҷои таъкид аст ки бозиҳои ҷавобии даври ҳаштякнёӣ сурат мегиранд. тибқи тақвим аз 19 то 21 июн баргузории бозиҳои ҷавобии даври ҳаштякнёҳоии ҷоми Тоҷикистон дар назар аст. сипас дар рӯзҳои аввали моҳи июл моро баргузории бозиҳои даври чаҳорякнёҳоии ҷоми Тоҷикистон мунтазир аст. хуб, Даврон Эргашев эътироз баён мекунад. бибинед чӣ гуна бо қаҳру ғазаб инҷо суҳбат дорад Даврон Эргашев. ин албатта чизи нав нест. мо доимо чунин суҳбатҳо, чунин ба эҳсосот дода шудан Давронҷон Эргашевро мебинем. ва бубинед ишораҳои Даврон Эргашев вобаста ба он аст ки қаблан чанд дафъа аз пироҳани ӯ доштанд, ба ин чизҳо довари канорӣ аҳамият надод. аммо як дафъае ки ӯ қоидаи бозиро вайрон кард, зуд онро ба эътибор мегиранд. ирсоли тӯбро мебинем. ин вазъият бартараф карда мешавад. бозигарони дастаи Истиқлол саросема ҳастанд. зудтар мехоҳанд тӯбро ба бозӣ дароранд. каме нофаҳмӣ байни футболбозон ҳам инҷо ба миён меояд. ва бубинед ин ҳама ҷанҷолҳо дар ниҳояти кор метавонад оқибатҳои нохуб дошта бошад, чунки чандин футболбоз аз ҳайати ҳар даста корти зард доранд ва эҳтимоли гирифтани кортҳои дуюми зард ҳам ҳар кадоме аз онҳоро метавонад таҳдид кунад, чунки худи Даврон Эргашев. ором шуданаш лозим аст. ӯ капитени даста аст. ӯ яке аз бозигарони ботаҷрибатарин аст.
ва бубинед бозигарони дигари бо таҷрибаи Истиқлол ҳам ором мекунанд. Давронҷон Эргашев ва аммо танишҳои лафзӣ ӯ бо Алиҷон Кароматуллозода идома дорад. лаҳзае ки Давронҷон Эргашев бо Лукас Гурский бархурд дошт ва саҳнаи такрори онро барои мо пешниҳод карданд. ҳаштумин зарбаи кунҷии футболбозони Истиқлол аз ин ҷиҳат ду баробар бартарӣ доранд дар баробари ҳариф истиқлолиҳо. Шерҷалилов ва партофти ӯ боз ҳам натиҷа намедиҳад. мубориза давом дорад ва инҷо мо шумо тавро мебинем футболбози дастаи Истиқлол каме босураттар ирсоли топро анҷом дод. хуб Даврон Эргашев то ҳанӯз баҳсу мунозираро бо Алиҷон Кароматуллозода давом медиҳад. рости аслан ӯ Лукас Гурскиро афтонд, аммо чаро танишҳои лафзӣ байни ӯ ва Алиҷон Кароматуллозода сар задан барои мо нофаҳмо аст. идора кардани чунин бозиам саҳлу сода нест барои доварон. Саиҷон Зайниддинов тавре мебинед зери фишори сахт қарор дорад аз ҳар ду ҷониб, аммо кӯшиш карда истодааст тавозунро дасту ҳамон балансро нигоҳ дорад. ирсоли навбатии туп ба канори чап, инҷо боз ҳам кӯшиши партофт анҷом додан аз ҷониби боз як футболбози дигари Хуҷанд буд, Тамашевич будааст ва баъд аз ирсоли ӯ туп ба бозигари дастаи Хуҷанд расида аз майдон берун шуд. Хусрав Тоиров ирсоли ӯ ва чӣ гуна вазъият ба миён меояд дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. Як дарҳам барҳамӣ ҳам буд, аммо аз ин фурсати худ Истиқлол истифода карда натавонист. бори дигар ҳолатро метавонед бубинед. Алиҷон Кароматуллозода буд ки тупро ба самти дарвоза равон кард, аммо онҷо боз расиши туп ҳам ба футболбозони Истиқлол ва ҳам ба бозигарони Хуҷанд дида шуд. шумораи зарбаҳо токунун баробар шудааст 10-10. воқеан ҳам як бозӣ бисёр ҳуҷумкор ва ҷолиберо ин ду даста барои мо пешниҳод карда истоданд. ҳамон ду голи зудҳангоме ки дар оғози нимаи дуюм буд аз сӯи футболбозони дастаи Хуҷанд ба Истиқлол бетаъсир набуд ва маъзан ҳамин голҳои зудҳангоми оғози қисми дуюм метавонем бигӯем бисёр чизҳоро дар бозӣ дигар ҳам кард. вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи бозигари дастаи Хуҷанд дида шуд. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолат. Дарко Исаилович иштибоҳ кард. Иван Зотко ирсоли туп ба сӯи ӯ ба канори чап ва дар ин мубориза тавре мо мебинем Йосип Тамашевич камёб шуда наметавонад. хуб аз таърихи бозиҳои охири ин ду даста болотар вақте ёдовар шудем, ҷои таъкид аст ки охирин бозии сергол дар маҷмӯъ бо иштироки ин ду тим соли 2019 буд.
албатта ҳар ду тиме голҳои зиёда ба ҳадаф расонданд ва дар рӯзи як дигар ба Хуҷанд онҷо 3-2 комёб ҳам шуда буд. Зуд тӯбро аз вазъияти стандарти ба бӯзи дароварда ҳуҷуми худро ба роҳ мемонанд футболбозони дастаи Истиқлол. аммо дар ин байн мо таваҷҷӯҳ кардем ки Ҳусейн Нурматов ишора мекард ба оне ки гунаҳгор нест дар ҳамон лаҳза. аммо доварон қоида вайронкуниро ба эътибор гирифта буданд. Александр Нечаев ва партофти ӯ ба нимаи майдони ҳариф буд, аммо тӯбро тавре мо шумо дидем бозигарони Истиқлол соҳиб шуданду акнун дар садади ба роҳ мондани ҳамлаи навбатии худ қарор доранд. аслан дӯстони гиромӣ, баъд аз қуръакашие ки ба ҷоми Тоҷикистон дар мавсими 2026 сурат гирифт, мо сеткаи умумии мусобиқаро ба эътибор бигирем. ҷолиб ин аст ки дар тарафи рости сеткаи мусобиқа бениҳоят ҳарифони қавӣ, дастаҳои ҷиддитарин бо ҳам рақиб шуданашон маълум шудааст. аз дур инҷо зарбаи зидаи Иван Зодкро бартараф шуд. дар канори рости сеткаи мусобиқа Хуҷанд, Истиқлол, Бахш, Равшан, Ҳосилот қарор доранд. дар самти чап мо дастаҳои Вегартадаз, Эсхата. хуб, офсайд ба қайд гирифта мешавад. клуби марказии варзиши артиш Сардор ва чанде аз дастаҳои лигаи якумро мебинем. бори дигар таваҷҷӯҳ карданатон мумкин, воқеан ҳам Лукас Гурский дар ҳолати офсайд қарор дошт. инак тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Хуҷанд. аз майдон гирифта мешавад Петар Гигич ва ба ҷои ӯ Комрон Турсунов бо рақами 28 мебарад. бевосита метавонем бигӯем ин ивази ҳамлагари марказӣ нест, чунки Комрон Турсунов дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ камандар кам бозӣ кардааст, вале Турсунов метавонад ба ҷои ҳамдастаи худ ҷаҳонгир Эргашев дар канор бозӣ кунаду Эргашев дар тӯли дақиқаҳои поёнии ин бозӣ ки ӯ ҳам хеле хаставу бемадор шудааст, метавонад ба маркази хатти ҳуҷум гузашта онҷо бозиро давом диҳад. Даврон Эргашев ва партофти ӯ тӯб аз бозигари Истиқлол аз майдон берун шуд. сармураббии дастаи Хуҷандро мо шумо мебинем. шояд барои ивази футболбозони навбатӣ омодагӣ мебинад мураббӣ. то кунун аз курсии бозигарони эҳтиётӣ танҳо 2 нафар Фирӯз Қараев ва ҳамчунин Комрон Турсунов ба майдон баромаданд. ло имкон дорад дар як кӯшиши дигар 3 нафарро иваз кунад ин мураббӣ.
Амирбек Ҷурабоев, Димитро Биланок, Ирсоли Тубасию, Лукас Гурский то ба охир мубориза мебарад ва инҷо офсайд буданаш дар рафти пасе ки Амирбек Ҷурабоев ба Димитро Биланок дод аллакай маълум буд. Ба ҳар ҳол иҷоза доданд ки ҳуҷум ба нуқтаи ниҳоӣ расад ва танҳо баъд аз он садои иштаки довар шунида шуд. Анам инҷо аллакай офсайд буд барои Димитро Биланок. дақиқаи охирини вақти асосӣ ҷараён дорад. ҳолатҳои зиёде буд ки дар нимаи дуюм вақт талаф ёфт. ҳоло мебинем ки доварон чӣ қадар вақт ҷуброн мекунанд, чӣ қадар вақт илова хоҳанд кард. дар ин байн фурсати навбатӣ барои дастаи Хуҷанд ба миён меояд ва зарбаи Комрон Турсунов каме хато рафт. бори дигар метавонед таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолати ба миён омада. чор дақиқа вақт илова мешавад ба нимаи дуюми бозӣ. аллакай як дақиқаи он ҳам пушти сар шуд. аз ҳаракатҳое ки Хусрав Тоилов дорад маълум аст ки ҳоло чандон хуб дар маҷмӯи футболбоз ва мавсими кунуни омода нест. чанди таи солҳои охир дар системаи футболи яке аз дастаҳои маъруфтарини Украина Шахтёр қарор дошт, аммо ин футболбоз биштари вақт дар ҳайати ҷавонон буд ва баъд аз муҷарое ки ба миён омад як муддат ҳатто ба иҷора ҳам дода шуд ва асlan аз ҳаракатҳое ки дорад ба бозиҳо омода нест. Бежан нишонбозиzodaро мегирад мураббӣ ва ба ҷои ӯ ба майдон тавре мо мебинем Мероҷ Холов мебарад бо рақами 47. дастаи Истиқлол бошад фишорро бештар мекунад. ирсоли навбатӣ Александр Нечаев ин вазъиятро бартараф кард. Комрон Турсунов тофти ӯ ба ҳамдастааш Йован Анжелкович пас ба қафо. Хуҷанд як ҳамлаи дигарро мехоҳад ба роҳ монад. инҷо фурсати хуберо бозигарони Хуҷанд метавонистанд дар ихтиёр дошта бошанд агар Алиҷон Кароматлозода пешдастӣ намекунад. ва ҷои ёдоварист ки ғолиби ин ҷуфт дӯстони гиромӣ тавре болотар дар мавриди сеткаи мусобиқа ҳарф задем. дар марҳилаи баъдӣ бо ғолиби ҷуфти Вахш ва Моҳир рӯбарӯ мешавад. дирӯз дар бозии аввал Вахш 3-2 Моҳирро ки намояндаи Лигаи Якум аст шикаст дод. ҳолати бисёр хатарнок буд, аммо Даврон Эргашев наҷот дод. баъд аз он боз як зарбаи дигар ки футболбозони Хуҷанд онро бартараф карданд. аксу ҳуҷуми навбатиро мебинем ё на? пас ба самти Комрон Турсунов каме хато иҷро мешавад. хуб дар рақобатҳои баъдие ки ба нақша гирифта шудааст дар Лигаи Олӣ дастаи Хуҷанд дар сафар бо Барқчӣ бозӣ мекунад рӯзи 12 июн. Истиқлол бошад рӯзи 14 июн дар сафар бо Истарафшан бояд нерӯ санҷад. баъд аз он бозии байни худи ин ду тим боз моро дар рақобатҳои ҷавоби даври ҳаштакуми ҷоми Тоҷикистон интизор ҳастанд. ҳамчунин бояд фаромӯш накунем ки дар марҳилаи дуюми чемпионат
истиқлол боз меҳмони Хуҷанд хоҳад шуд. имрӯзи рӯзи 19 сентябр дар нақша аст. бисёр навбати туп ва тавре шумо мебинед бо ҳамин туп аз майдон берун мешавад. чор дақиқа вақти илова кардаи Саидҷон Зайниддинов ҳам аллакай хотима ёфт. ва бисёр олӣ инҷо ҳаракат мекунад Даврон Эргашеву ҳеҷ имконияте ба ҳариф намедиҳад. бо сабаби каме вақт оташол додани бозигарони Хуҷанд Саидҷон Зайниддинов иҷозат медиҳад ки дақиқаи панҷуми илова шуда ҳам инҷо пушти сар шавад ва бо ҳамин сабаби муштаки ӯ аз анҷоми ин рақобат шуморо дар ҷараён мегузорад. нимаи дуюм бисёр олӣ шурӯъ шуд бо иштироки Хуҷанд. онҳо ду голи дигар заданд. ҳисоб 3-0 буд то дақиқаи 58. баъдан дар дақиқаи 66 Исаилович иштибоҳан ба дарвозаи худ як гол зад ва бо ҳамин ин рақобати бисёр диданиву ҷолиб бо иштироки ду дастаи соҳибноми футболи Тоҷикистон Хуҷанди Хуҷанд ва Истиқлоли Душанбе 3-1 ҷамъбаст мешавад. мо шумо тавре дида истодаем ин дидор акнун бо ҳамин бо пирӯзии муҳими Хуҷанд дар сафар хотима ёфт ва моро боз дар пеш рӯзи ҷавобӣ бо иштироки онҳо дар даҳаи дуюми моҳи июн интизор аст. бисёр сипос мегӯем ки тӯлони муддат моро ҳамроҳӣ кардед. то гузоришҳои баъди сеҳатманду комёб бошед. хайр бинандагони гиромӣ.